вақте ки Умар ибни Хаттоб дохили ҳуҷраи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гардид, ӯ ҷевоне ва ё курсии бо ҳашаматеро надид, ки то бар он биншинад. На меваҳову ва на шириниҳо, умуман ҳеҷ чиз. ӯ ба замин нишаст ва ба сӯи пайғамбар нигоҳ карда гуфт: «Ё Расулуллоҳ!» Умар ибни Хаттоб гирья карданро сар кард. ӯ гирья кард. ӯ гуфт: «Эй пайғамбари Аллоҳ, шумо чӣ доред?» пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: «Эй Умар, чӣ чиз туро ба гирья овард?» ӯ гуфт: «Эй пайғамбари Аллоҳ, императори Рум, подшоҳи Форс, нишастани онҳо, тоҷу тахти онҳо аз тилло ва нуқраву ёқути тоза омода шудааст. либосои онҳо аз тиллову ҳарир аст ва ин дар ҳоле ки шумо беҳтарин халқи Аллоҳ ва интихобкардаи ӯ ҳастед. Ба онҳо нигаред ки чӣ гуна зиндагӣ доранд ва ба худатон назар кунед ки шумо чӣ зиндагие доред». Медонед пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам табассум карда чӣ гуфтанд? Гуфтанд: «Эй Умар, оё барои мо кофӣ нест ки мо зиндагии охират дорем? Барои онҳо бошад танҳо ин зиндагӣ ва танҳо ин дунёст. ин дунё биҳишти онҳост. Бигзор ин аз они онҳо бошад. Мо инро намехоҳем. Мо саодати охиратро хоҳонем, на саодати муваққатии дунёро. Барои ин ки ҳамаи инҳо танҳо дар ин дунёст. Яккаме ҳиссаи лаззат доранду халос. Ва ин лаззату ҳаловаташон фаромӯш мешавад вақте ки як бор онҳоро ба оташ бор кунанд. мана он чизе ки ба онҳо рӯй медиҳад. Танҳо як бор кунӣ, ҳамаи он ҳаловату лаззатҳои дунёии онҳо ба итмом мерасад. Як бор кунӣ ба биҳишт, ҳамаи он мушкилиҳову сахтии боре ки ба ту будаи мусалмон, ту ҳамаи инҳоро фаромӯш мекунӣ. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳеҷ вақт ҳарир напӯшиданд, ҳеҷ вақт тилло накарданд, ҳеҷ вақт либоси мутакаббирӣ напӯшиданд, ҳеҷ вақт назди мардум пайдо нашуданд гӯё чун шоҳ, чун император, ҳатто ҳангоме ки ӯ ҳокими мутлақ буд. ва ин як чизи оддие буд барои мардуме ки ба атрофи хеш назар афканда интизори дидани он буданд ки ӯ ба тоҷу тахт менишинад. чун мисли ҳокимони дигар ӯ бояд пироҳани тиллоӣ ба бар мекард, бояд ӯ ягон тоҷе ба сар медошт, бояд ӯро ходимону хизматгоронаш аз гирдаш иҳота мекарданд. лекин вақте ки онҳо меомаданд ва атрофро назар мекарданд, саволи умумие медоданд ки чӣ касе аз шумо Муҳаммад аст? ҳеҷ кас наметавонист пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро дар миёни саҳобаҳояшон бишносад, барои оне ки либосҳои ӯ, ҳар он чизе ки ӯ мехӯрд ва ҳар ҷое ки майли нишастан дошт, ҳеҷ вақт аз мардуми дигар фарқ намекард. ба ман бигӯед, номи як ҳокимеро дар ҷаҳон ки монанд ба ин бошад. ҳар яке аз мо агар дар кор мартабаи болоеро бигирем, ба мо як дафтари хурд медиҳанд ва мо курсии калонеро мегузорем. агар мо маблағеро кор кунем, мо хонаи бузургеро мехоҳем, мошинҳои пешрафтаеро мехоҳем. вале пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба рӯи шолине гиле мехоб мекард ки гӯё ин шолин ба замин якто буд. шолине ки аз нахи дарахти хурмо сохта шуда буд, аз алафи хушкшуда. мана ӯ чӣ гуна хоб мекард? ба замини сахт, бе ягон мебел дар хона. ва ман аз бародарон ва хоҳароне ки маро имрӯз гӯш мекунанд суоле карданиам. касоне ки мегӯед танҳо Аллоҳ субҳанаҳу ва таъаларо мепарастед, шумо мегӯед ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам роҳнишондеҳ ва пайғамбари шумост? оё шумо бо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам буданро намехоҳед? намехоҳед ки назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам биёед ва аз дасти эшон бигиреду ӯро ба оғӯш гирифта бигӯед: ё Расулуллоҳ, ман хеле шуморо ёд карда будам. ё Расулуллоҳ, ман хеле шуморо дӯст доштам ва бисёр дар бораи шумо хондам. ё Расулуллоҳ, чӣ қадар ман бо шумо буданро мехостам. оё инро намехоҳед? мисли шахси фақир ӯ сарватманд набуд. ӯ фақир буд ва то охири умр чунин монд.
гарчанде ки ӯ метавонист аз ин дунё бойгарие барои худ бигирад. саховатмандии ӯ мегуфт маро чӣ кор аст бо инҳо. боре паёмбар саҳобаҳоеро диданд ки дар бораи бойгарӣ гап мезаданд. паёмбар ба онҳо нигоҳ карда гуфтанд: ман он чизе ки шумо дӯст медоред. ва яккаме хашмгин шуда рафтанд, чун ин дунё як матои ночизе аст. чун ӯ болои гилеми пахолине хоб мекард то замоне ки бар ҷисми муборакашон нақшу изи он пайдо шуд. ва Умар гирья кард ва гуфт: ё расулуллоҳ, болои ягон чизи нарме хоб кунед, ягон чизи нарм. ман тоқати дидани нақшу изи онро дар ҷисматон надорам. чӣ тавр ба шумо дардовар аст, чӣ тавр шумо озор меёбед? паёмбар гуфтанд: эй Умар, чӣ лозим баҳри ман аз ин дунё, зеро зиндагии охират аз ин ҳам беҳтар аст. бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.